ассалому алайкум бинандагони азизи барномаи иттилоотии хабар. моро давоми соли 2019 пайгирӣ намудед. дар арафаи соли нав мо бо ниятҳои неку самимӣ хабарҳои муҳими соли 2019-ро ба хотир меорем. мо аҳли эҷоди шӯъбаи иттилоотӣ аз ҳодисаву воқеаҳои муҳими соли 2019 ёдоварӣ ва натиҷагирӣ намуда бо кӯшишу ғайрати дигар соли нави 2020-ро оғоз мекунем. шуморо аз роҳидодҳои як соли охир Сайра Махсумова ва ман Саидхоҷа Бобухоҷаев воқиф месозем. роҳи танобӣ сайри хуҷанд аз болои дарёи Сир барои 30 дақиқа дар ҳаво будан 15 сомонӣ хароҷот мекунӣ. Темур Малик киштии тарабхона дар соҳили Сирдарё бо бунёдаш чанд нафарро бо ҷойи корӣ таъмин кард. сайри Гули Лола завқи боарзиш. дар як сол зиёда аз 150 гузориш аз бурду бохти соҳаи маориф омода гашт. дар соли 2019 тавлиди 100 нафар дугоник ба қайд гирифта шуд. шиносномаи нав ҳангомаи соли равон муҳлати охирони ба қайдгирии симкортҳо моҳи феврал аст. об қимат шуд, аммо мушкилӣ танҳо ҳамин аст ё хайр? орд, гӯшт ва биринҷ дар чанд соли охир қиматшавии рекордиро пайдо кард. анори арзон себи тиллоӣ чаро имсол ҳосили себ хуб нашуд? аҳволи ду зане ки рӯзгори мушкил ва муассир доранд, яке бехона ва дигаре хонасӯхта аст. оғози соли 2019 яъне шурӯъ аз моҳи январ дар соҳаҳои хоҷагии халқи шаҳри Хуҷанд навгониҳои зиёд ба назар мерасид. вобаста ба соҳаҳои хоҷагии халқ хабарнигорони шӯъбаи иттилоотӣ силсила гузоришҳои иттилоотиву таҳлилӣ омода намуданд. агар аз оғози сол ба хотир орем, якчанд иншоотҳои муҳим ба истифода дода шуд. сайёра аз ҷумла баъди истифода дода шудани роҳи танобӣ гузориши шуморо ба хотир орем, бо ҳаяҷон нақл карда будӣ ки яке аз аввалинҳо шуда аз он истифода карда будед. эҳсоси шумо чӣ гуна буд? бале, эҳсоси фаромӯшношуданӣ фаро гирифт. агарчи мо аз ҷараёни сохтмон огоҳ будем, аммо эҳсоси тарс ки баландӣ буду аз болои дарё мегузарад каме тарс буд. роҳи танобӣ аз ҷониби мутахассисони ҷумҳурии Чин сохта ба истифода дода шуд. роҳи танобӣ дар соли рушди сайёҳӣ бисёр иншооти хизматрасонии хуб барои сокинону сайёҳон мебошад. Гулҳаё Камолзода дар арафаи ҷашни соли нав ба сайри ҳавоӣ баромадааст. ӯ оиди фаъолият ва нақши он дар ҷалби сайёҳон маълумот медиҳад. оё фаъолияти мунтазами роҳи танобӣ таъмин шуд ва ё не? ҳар як шахсе ки ба ин ҳуҷра медарояд ҳатман барои худ чун ман акси хотиравӣ мегирад, зеро зебогии атроф касро мафтуни худ месозад. аз марҳилаи сохтмон ва ба истифода дода шудани роҳи танобӣ хабарнигорони шӯъбаи иттилоотӣ одамонро саривақт хабардор менамуданд. фармоишгар ва пудратчии ин иншоот дар Хуҷанд ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Абдурашид аст. сохтмони роҳи танобӣ дар соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ дастгирӣ ёфт. қисмати васлу насби 47 кабина дар роҳи танобӣ аз ҷониби мутахассисони давлати Чин амалӣ гардид. кабинаҳо низ аз давлати хориҷӣ харидорӣ шуда бо Чин шартнома ба имзо расидааст. барои сохтмони роҳи танобӣ ҳам мутахассисон аз ҷумҳурии Чин ҷалб гардиданд. хизматрасонии роҳи танобӣ бетағйир боқӣ мемонад, аммо нархномаи он арзон шуд. дар оғози фаъолият нарх ба як ҷониб 20 сомонӣ муқаррар шуда буд, ҳоло бошад 15 сомонӣ муайян шудааст. шудашавиша телевизион ва дидем бисёр ҳавас кардем, ният карда будем. мана имрӯз якум бор бисёр мақл аҷоиб манзараҳои зебо. аз самти боғи фарҳангиву фароғатии ба номи Камоли Хуҷандӣ то маҷмаъаи Шоҳ Исмоили Сомонӣ 20 дақиқа вақт сипарӣ мегардад. аз болои дарёи Сир масофаи беш аз 1 километрро ташкил медиҳад. роҳи танобӣ дорои 47 кабина бо ғунҷоиши 4 нафар аз ҷумла 7 кабинаи хизматрасонии олӣ аст. дар соли 2019 симои Хуҷандшаҳри Бостонӣ куллан тағйир ёфт. ба истифода дода шудани якчанд иншоотҳои муҳим барои ҷалби ҳарчи бештари сайёҳон замина гузошт. аз ҷумла роҳи танобӣ шурӯъ аз боғи фарҳанги фароғатӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ то маҷмаъаи Исмоили Сомонӣ ба сайёҳон ва сокинони вилояти Суғд имконият медиҳад ки манзараҳои зебои Хуҷандшаҳрро аз болои Сирдарё тамошо созанд. 7 ҳуҷраи хизматрасонии олии роҳи танобӣ аз дигар ҳуҷраҳо бо курсиҳои нишаст фарқ мекунанд. фаъолияти роҳи танобӣ ба обу ҳаво вобаста аст, яъне дар мавриди шамол ва ё номусоидии ҳаво ба сайр намудан иҷозат нест.
کوتاه که راهی تنابی به استفاده داده شد هم شماره سیاحان زیاد شدند و جایهای کاری نیز پیدا گردیدند. این برای بلند برداشتن سطح اقتصادیات و اجتماعیات کشور زمینه میگذارد. از روزی کشاده‌شوی تا به امروز مهمانانی که از خارج کشور و یا شهر و نواحی تاجیکستان به خوجند میآیند حتما از راه تنابی دیدن کرده از این نمودی سیاحتی هوایی استفاده میکنند. ما از ولایت ختلان نشان شدیم. یک هفته شد در همین شهر خوجند استراحت کردیم. همشون خوب خوشروی تنابی رو با کودکان تماشا کردیم. احساسات زیاد داشتیم. بسیار معقول شد. فعالیت در این موضع به استراحت بوده تا ساعت 21 شب تامین کرده شده است. کشاده‌شوی راه تنابی یکی از نمگانی‌های سال رفته ایستاده در عالم استراحت و سیاحت است. инчунин ба ҷуз роҳи танобӣ киштӣ тарабхонаи Темурмалик низ ба шаҳр ранги дигар бахшид. дизайни ғайриоддию хеле зебои он ҳар нафарро ба худ ҷалб месозад. гӯё худро дар киштии ҳақиқӣ эҳсос мекунед. баъди ба истифода дода шудан Манижа Юсупова аз ибтидо шудани он маълумот дода буд. ҳоло бошад хабарнигори шӯъбаи иттилоотӣ Саид Мухтори Саиданвар аз фаъолияти ин киштӣ маълумот медиҳад. киштии тарабхона то чӣ андоза сайёҳонро ба худ ҷалб кард ва чанд нафар дар он ҷои корӣ пайдо намуд. Саид Мухтори Саиданвар аз фаъолияти ин киштӣ маълумот медиҳад. маҷмӯи фарҳангиву фароғатии Темурмалик бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фаъолияташро оғоз намудааст. ин марказ дорои 60 кат барои нишасти меҳмонон ва ҳамчунин сайёҳон барои онҳое ки ба ин марказ меоянд ва 32 утоқи нишастро доро мебошад. ҳамчунин сайёҳон метавонанд аз киштиҳое ки дар ин марказ гузошта шудааст истифода намуда бошанд. тарабхонаи Темурмалик санаи 2 апрели соли равон расман кушода шуд. тарабхона аз 2 ошёна ва таххона иборат аст. имрӯз дар ин макони истироҳативу фароғате 12 нафар ба ҷои корӣ таъмин мебошанд. дар ошёнаи якуми Темурмалик барои 200 нафар ҷой пешбинӣ шуда баргузории чорабиниҳои фарҳангӣ ва тӯю маъракаҳо ба назар гирифта шудааст. фаъолияти кории худро дар натиҷаи бо нишон додани таомҳои милливу аврупоӣ мо пеш бурда истодаем. барои шахсон яъне ки меҳмононе ки оилавӣ аст дар инҷо мо дар тарабхона ҷой барои кӯдакон низ тақдим кардаем ки бевосита нафароне ки бо таърихи оила ҳангоми омадан фарзандони худро метавонанд дар инҷо яъне боғчаи бачагона низ монда метавонанд хӯроки шом хӯроки нисфирӯзии худро яъне ки бемамоният истеъмол намоянд. тарабхонаи Темурмалик аз ҷониби соҳибкори ватане роҳбари ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Абдурашид Абдурасул Раҷабов сохта шудааст. тарҳи тарабхона намуди киштиро дошта лоиҳаи меъмории он аз тарафи ширкати Сухтшаҳрофар омода шудааст. масоҳати умумии тарабхона 631 метр мураббаъро ташкил медиҳад. дар марҳилаи сохтмони ин иншоот 150 нафар сокинони маҳаллӣ ба кор ҷалб шуда буданд. аз сохта ба истифода дода шудани тарабхонаи Темурмалик 8 моҳ сипарӣ шуд. дар ин муддат ин иншооти монанди киштӣ ки дар соҳили Сир қарор гирифт макони истироҳат ва муаррификунандаи шаҳр ҳам гашт. имрӯз меҳмонон ва сайёҳони хориҷӣ ба ин тарабхона таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда аз меҳмоннавозии Хуҷанди Бостонӣ баҳравар мегарданд. дар ҳақиқат амалҳои бунёдкорӣ хеле назаррас буданд. оғози сол барои бунёди чанде аз иншоотҳои муҳим маблағ ҷудо шуд. ба ғайр аз ин баҳори соли 2019 ниҳоят хотирмон буд. дар Хуҷанд бори аввал сайри гули лола баргузор шуд ки одамон на танҳо он маконро аз телевизион тамошо карданд, инчунин ба ҳамон майдони зебои лолазор ҳамроҳи аҳли оила рафта сайр намуда ҳатто аксҳои хотирмон гирифтанд. бале, ман дар хотир дорам, ман ҳам рафта будам. ҳатто барои эмин нигоҳ доштани майдончаҳои лолазор ки бо як ороиши бисёр зебо ҳам омода буд, маъмурият ва кормандони боғи Камоли Хуҷандӣ аз ҳамаи ташрифкунандагон хоҳиш мекарданд ки дар канори майдончаҳо истода акс гиранд. агар ҳама дохили майдонча даромада дар анбӯҳи лолаҳои хушранг акс гирад, лолаҳо зери по шуда нобуд мегардад, зеро ин зебоӣ хароҷоти чашмрасм дорад. ман ростӣ намедонам ки як тухмаки лола чанд пул меистад, аммо гуфтанд ки соли 2019 танҳо дар шаҳри Хуҷанд 1 миллион тухми лола шинониданд.
чаро якбора аз арзиши он сухан карде? арзиши он муҳим набуд, зеро ҳамагон бо таби болида ҳар бегоҳ ба сайри гули лола баромаданд. буҷаи соли гузашта қонеъ карда бошад, ин сол ҳам шояд ташкил шавад. биё хубтараш дар гузориши навбатии зебогии баҳори гузаштаро ба хотир орем. баҳори имсола барои сокинону меҳмонони шаҳри Хуҷанд рангоранг омад. зеро бори аввал шаҳри Хуҷандро зиёда аз 1 миллион лола ва гулҳои ороишӣ зеб доданд. мардум аз ин зебогии эстетикӣ баҳра гирифта, ҳар нафар мувофиқ ба завқи худ дар оғоши лолаҳои рангоранг аксҳои хотиравӣ бардоштанд. акнун ки фасли зимистон аст, онҳое ки ба тамошо ва сайри лолазор баромада буданд, лолаҳоро танҳо дар хотираи телефони мобилии худ мебинанду халос. шукрона азо мекунем ки чунин ватан дорем, чунин ватани ободу зебо дорем. мана ин чихе ки мебинед бо чихе зебо шудааст. ин ҳамааш аз ободонӣ, аз истиқлол шаҳодат медиҳад. аз ҷониби сарриёсати ободонӣ ва қитъаи кабудизоркунии шаҳри Хуҷанд барои омода ва шинонидани лола дар арафаи Наврӯз моҳи ноябри соли 2018 корҳои омодагӣ оғоз шуда буд. танҳо дар боғи фарҳангию фароғатии Камоли Хуҷандӣ зиёда аз 300 000 гули лола ки беш аз 40 намуд доштанд шинонида шуд. боғи мазкур наздик 9 гектарро ташкил медиҳад. дар ҳудуди боғ ба ҷуз аз лола ҳамчунин беш аз 100 000 бех гулҳои гуногун ва зиёда аз 30 намуд дарахту буттаҳои ороишию ҳамеша сабз шинонида шуд. барои обод кардани қитъаҳои заминии шаҳри Хуҷанд боз мо дар солҳои оянда кӯшиш мекунем ки ин намуди лолаҳоро дар мавзеъҳои бисёрии шаҳр зеб диҳонем. дар маҷмӯъ аввали баҳор дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд зиёда аз 2 миллион бех гули лола шинонида шудааст. ҳаминҷа меҳмонони хориҷӣ ҳам омада истода ба ҳайрат мемонад ки шаҳри Хуҷанд ин шаҳри гӯё ки шаҳри гулҳо шуда мондааст ҳозир. дар умум шаҳри Хуҷандро 1 миллион лола ва гулҳои мавсимӣ дар фасли баҳори имсола зеб дод. баҳори соли 2020 ҳамчунин зебогии табиии табиатро дидан муяссар мешуда бошад. ин аз бардошти буҷаи давлат вобаста аст. дар як соли пахши барномаи иттилоотии хабар 1039 гузориш омода ва пахш гардиданд. аз он шумораи зиёд аз дастовард ва бурду бохти соҳаи маориф омода гашта-аст. бале, зиёда аз 150 гузориш танҳо аз бахши маориф буд ки аз ҷониби хабарнигорони мо омода гашт. дар соли сипари гашта дастовардҳои соҳаи маориф назаррас буданд. дар шаҳри Хуҷанд шумораи кӯдакистон як адад зиёд гашт. кӯдакистоне ки бисёр зебо, муосир ва тарҳи намунавӣ дорад. дар баробари ин аз чӣ бошад ки бо баробари он хароҷоти якмоҳаи кӯдакистонҳо низ аз 100 сомонӣ ба 110 сомонӣ расид. сабаби онро дар зиёд будани хароҷот ва боло рафтани нарху навои маҳсулоти ғизоӣ бозго намуданд. маълумоти навбатии ман дар хусуси бурду бохти соҳаи маориф дар соли 2019 омода шудааст. интизори навбат барои ҷойгир намудани фарзанд ба кӯдакистонҳо ин мушкилоти рақами 1 барои волидайн, бахусус барои модароне ки бояд ба кор бароянд. навбати зиёд норасоии ҷой дар кӯдакистонҳои давлатии маорифи шаҳрро касе инкор намекард. ин мушкилотро кӯдакистони нав бо номи ғунҷаи истиқлол соли равон андаке бартараф намуд. баҳори соли 2019 барои бархе аз кӯдакон ва падару модари онҳо зебо, рангин ва гулафшон буд, зеро кӯдакистони нав бо номи ғунҷаи истиқлол дари худро боз намуд. соли равон кӯдакистони мазкур бо иштироки бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон кушода ба истифода дода шуд. кӯдакистон дорои шароитҳои замонавӣ аст. бо баробари ба истифода дода шудан 112 нафар кӯдакон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуда 23 нафар мураббиён бо ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. кӯдакистон имрӯз фаъолияташро хеле хуб ба роҳ мондааст. ин имконият дод ки кӯдакон бештар ба боғчаҳо фаро гирифта шаванд.
кӯдакон дар ин кӯдакистон ҷобаҷо шуданд ва тарбият гирифта истоданд. Акнун гурӯҳҳои омодагӣ ба мактаби ҳамин кӯдакистон кори худро мустаҳкамтар намуда кӯдаконро ба мактаб омода мекунанд. хонандагони мактабҳои шаҳр давоми соли равон муваффақиятҳои калонро соҳиб гаштанд. ин комёбиҳои толибилмон пеш аз ҳама дар натиҷаи тарбияи мукаммал, дониши мустаҳкам ва кӯшишу ғайрати худи онҳо ба даст омад. соли 2019-ро бо рӯҳии баланди ватандорӣ, ифтихори миллӣ ва хештаншиносӣ таҷлил намуда ба ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 25-солагии қабули Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ба як қатор дастовардҳои назаррас ноил гардид. қайд кардан ҷоиз аст, ки дар сессияи Академияи хурди илмҳо ки дар шаҳри Душанбе баргузор гардид, 97 нафар ба гирифтани ҷойҳои намоён сазовор гардиданд, ки ин дар миқёси ҷумҳурӣ ҷойи аввал мебошад. иштироки хонандагони муассисаҳои таълимӣ дар олимпиадаҳои байналмилалӣ низ хеле назаррас мебошад. бо ҳамаи ин муваффақияту дастовардҳои соҳаи маориф нимсолаи аввал ҷанбаст гардид. акнун хонандагон шоданд, ки мисли солҳои пеш дар як соли хониш 2 маротиба ба таътил намебароянд, балки 4 маротиба истироҳат мекунанд. ҷоиз ба зикр аст, ки шурӯъ аз соли 2010 дар Тоҷикистон таътилҳои тирамоҳӣ ва баҳорӣ аз байн бурда шуданд. ба гуфтаи масъулони соҳаи маорифи ҷумҳурӣ, ин иқдом бо далели рӯбарӯ шудани сокинони Тоҷикистон бо мушкилии барқ дар фасли зимистон вобастагӣ дошт. минбаъд давоми 2 соли охир баъди ҷамбасти ҳар як чаҳоряк дар мактаб хонандагон таътили 10 рӯзаро дар як сол 4 маротиба мегузаронанд. тамдид гардидани таътили моҳи январ, ки аз як моҳ ба 10 рӯз баргардонда шуд, ин бо истиқлолияти энергетикии кишвар вобастагӣ дорад. дар он давраи тарихие, ки Тоҷикистон нисбати барқ танқизӣ дошт ва хонандагон ба пуррагӣ аз ҳамаи шароитҳое, ки дар муассисаҳои таълимӣ буд, аз истифодаи компютер, аз гармидиҳӣ истифода бурдан имконият надоштанд. бинобар ҳамин таътил то як моҳ дароз карда шуда буд ва вобаста ба он ки имрӯз хушбахтона дар Тоҷикистони мо масъалаи барқ ҳал гардида, имрӯз акнун қариб ки дар ҳамаи муассисаҳои таълимӣ то мактабӣ ва муассисаҳои таълимӣ гармигузарониди марказонида шудаанд. хонандагон имконият доранд аз ин шароитҳои муҳайё гашта истифода бурда аз санаи 11 январ чоряки 3-ро оғоз намоянд. алҳол дар давраи таътили зимистона рӯҳияи хонандагону кӯдакон идона, яъне солинавӣ мешавад. ҳама дар интизори арчаи солинавӣ, бобои барфиву барфаканд, лекин дар асоси як қонун хушҳолии ин кӯдакон маҳдуд карда шуд. масъулини вазорати маориф мегӯянд, ки ҳатто оростани арчаи солинавӣ дар мактабу кӯдакистонҳо низ манъ карда шудааст. ин маҳдудият хараҷоти зиёдро пешгирӣ мекунад, мегӯянд мутахассисони соҳа. тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва расму оинҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар рӯзҳои солинавӣ ҳама гуна нишастҳо, ҳама гуна чорабиниҳои солинавӣ манъ аст. танҳо бо иштироки хонандагон дар муассисаҳои таълимӣ гузаронидани соатҳои тарбиявӣ ба нақша гирифта шудааст. агар аз як тараф баъзе аз хараҷоти волидайнро маориф пешгирӣ кунад, аз ҷониби дигар гарон шудани нархи кӯдакистонҳо боиси нигаронии модарону падарон шуд. ҳатто 10 сомонӣ қимат шудани нархи кӯдакистон ҳам навбати зиёде, ки барои ҷойгиршавӣ дар кӯдакистон ба амал омадааст, кам накард. ҳамагӣ кӯдакистонҳои шаҳр 44.5% кӯдаконро фарогир аст, яъне дар муассисаҳои томактабии шаҳри Хуҷанд 9961 нафар кӯдакон тарбият мегиранд. дар маҷмӯъ дар шаҳр 22000 нафар кӯдакони синни томактабии умр ба сар мебаранд. ин буд бурдубохти соҳаи маориф, ки дар соли 2019 ба қайд гирифта шуда ба ҳукми таърих меравад. талабот ба кӯдакистон аз рӯи сатҳи таваллуд муайян карда мешавад. сайёра ба истифода дода шудани як кӯдакистон дар давоми сол басанда бошад ё не, зеро ки сатҳи таваллуд сол аз сол афзоиш меёбад. бо баробари таваллуд шудан навзодонро ба навбати кӯдакистонҳо мегузоранд. дар 11 моҳи соли 2019 дар вилояти Суғд 56282 нафар навзодон ба қайд гирифта шудааст.
кормандони соҳаи тандурустӣ барои таъмин намудани саломатии модару кӯдак фаъолият намуда шароити мусоидро фароҳам сохтанд. Суман Ҳомидова, коромӯзи шӯъбаи иттилоотӣ, гузориши навбатии барномаро дар ин мавзӯъ омода сохтааст. در سال رفته ایستاده 2019 شماره نوزادان تا کدام اندازه افزایش یافتند؟ میخواهید دانسته باشید؟ پس ما را پیگیری نمایید. تا سنه 15 دکبر سال روان در تولدخانه شهر خوجند 3388 نفر کودک به دنیا آمد. از این مقدار 50 تای آن دوگانیک ها بودند. برای اینکه کودک سالم به دنیا آید، مادر باید سالم باشد. برای کم کردن فوت مادر و کودک، دختران و مامادایه ها تمامی تدبیرها را می اندیشند. با وجود این هستند حالت هایی که دشواری های خود را ایجاد می کند. در اینجا یک خود مهنت کلکتیو کم می باشد. خیلی که می دانید از زنی سالم کودکی سالم باید تولد شود. زنی سالم این در گفتن ممکن که در تحت نظارت دکتران حفظ انتیناتالی می باشد. از مرکزهای سلامتی این زنها رو با ما آماده کرده می فرستانند. این نتیجه کاری آنها در تولدخانه ما دیده می شود. در سال نو آمده ایستاده در عائله سالم کودکی سالم تولد شود. این حس کارمندان ما البته در این باید باشد. این طفلکی نوزاد دختر بچه بوده. سنه 18 دکبر به دنیا آمد و مادر این کودک از همه خوشبخت است. هر ماه معلومات شماره تولد شدگانی که به قید گرفته شدند بر ریاست آماری شغلی اهالی، دموگرافی و تحقیقات بودجه خانواده سرریاست اگنتی آماری نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در ولایت سوخت فرستاده می شود. در 11 ماه سال 2019 شماره نوزادانی به قید گرفته شده ولایت سوخت 56282 نفر را تشکیل می دهد. از این شماره 582 نفرشان از بطن مادر فوتیده به دنیا آمدند. در این باره قمر نیسا شمسی و سردار ریاست آماری شغلی اهالی، دموگرافی و تحقیقات بودجه خانواده سرریاست اگنتی آماری نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در ولایت سوخت معلومات داد. شماره تولد شدگان در 11 ماه سال 2019 56282 نفر را تشکیل می‌دهد که از آن فوتیدگان 582 نفر به قید گرفته شده است. تولد شدگانی که ما به قید می‌گیریم این فقط به حسابات‌های آماری شماری به قید گرفته شده تولد شدگان به ما پیشنهاد کرده می شود که آنها رفته از ثبت اسناد حالت شهروندی شهادتنامه تولد گرفتند به قید گرفته شدند. بعد ما این حسابات‌های آماری و شماره به حسابات‌های آماری داخل می نماییم. طبق پیامی سنه 26 دکبر ارائه شده پرزیدنت کشور، اهالی تاجیکستان به 9.5 میلیون رسیده. از آغاز زمان استقلال تا به امروز بیش از 70% زیاد گردیده است. خوشبختانه سال از سال شماره فوت کم شده. اهالی کشور در حال افزایش است. این نشان دهنده نیک احوالی مردم و سطح خوب اجتماعی و اقتصادی عائله ها می باشد. طبق اطلاع دکتران برای این نوزادان تمامی شرایط و امکانیت ها فراهم آورده شده است. حجره های گرم و راحت برای این کودکان مهیا است. تولد طفلک نوزاد به هر یک خاندان شادی زیادی را هدیه می نماید، به خصوص در عرفه سال نو میلادی. عائله این کودکان از همه خوشبخت‌ترینند، زیرا این طفلکان نوزاد شادی زیادی را به خاندان هدیه نمودند. میدانی سایوره امسال برای нафақахӯроне ки то ҳол шиносномаи миллии намуди кӯҳнаро истифода мекарданд имконият пайдо намуданд ки ройгон шиносномаро соҳиб шаванд, яъне имтиёзи гирифтани шиносномаи нави ройгон танҳо ба он нафароне ки имкониятшон маҳдуд ва нафақахӯр ҳастанд пешбинӣ гардидааст. шиносномаи миллӣ намуди кортӣ аз соли 2011 инҷониб амал мекунад. ин ду шиноснома аз ҳам фарқ дорад. фарқияти онҳо намуд ва мӯҳлати истифодабариаш аст. шиносномаи намуди кӯҳна барои нафақахӯрон мӯҳлат надошт. акнун ҳар як шаҳрванд новобаста аз синну сол баъд аз ба охир расидани мӯҳлати истифодабарии ҳуҷҷати тасдиқкунанда ки 10 сол аст онро иваз мекунанд. новобаста аз он бо шиносномаи кӯҳна додани симкорт манъ шудааст ки дар рӯзҳои наздик мӯҳлати муқаррар шуда ба анҷом мерасад. ин мавзӯъро Саидмухтори Саиданвар пурра ва ҷамъбаст мекунад.
шаҳрвандоне ки дар даст ҳанӯз ҳам шиносномаи намунаи соли 1996 доранд барои иваз намудан ба нусхаи нави соли 2014 яъне шиносномаи пластикӣ муҳлат доранд ва ин муҳлат то санаи 9 феврали соли 2020 дароз карда шуд. Аммо тобистони соли равон одамонро ба таҳлука андохт, зеро онҳо хавотир буданд ки дар муҳлати муайян шиносномаи миллии худро ба нусхаи нав иваз карда наметавонанд. бинобар зиёд будани шумораи шаҳрвандон бо шиносномаи намунаи кӯҳна муҳлати иваз то имрӯз 3 маротиба ба таъхир андохта шуд. шумораи шаҳрвандон барои иваз намудани шиносномаи шаҳрвандии намунаи 96 сол ба шиносномаи намунаи 2014 сол зиёдтар шудааст. айни ҳол кормандони хадамоти шиноснома ба қайдгирии шӯъбаи вазорати кори дохилии ҷумҳурии Tojikiston дар шаҳри Xo'jand ҳама рӯза то соати 20 бегоҳ шаҳрвандонро ба пуррагӣ қабул мекунанд. сари вақт шаҳрвандон қабул карда мешавад ва шиносномаҳои таҳия шуда сари вақт ба онҳо дастрас карда мешавад. барои ивази шиносномаи шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон намунаи соли 1996 ба намунаи нави соли 2014 ҳуҷҷатҳои зерин пешниҳод карда мешавад. шиносномаи намунаи соли 1996 рақами мушаххаси андозсупоранда яъне ИНН, шаҳодатномаи никоҳ, маълумот оид ба гурӯҳи хун, ихтиёре, расид ё худ квитансия оид ба пардохт намудани хироҷ. барои додани шиносномаи шаҳрвандӣ хироҷ ба маблағи баробар ба $10 Иёлоти Муттаҳидаи Америка пешбинӣ шудааст ки ин маблағ бо пули миллии сомонӣ мувофиқи қурби бонкӣ дар санаи пардохт ба воситаи филиалҳои бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон амонатбонк супорда мешаванд. шиносномаи намуди кӯҳна барои нафақахӯрон муҳлат надошт. акнун ҳар як шаҳрванд новобаста аз синну сол баъд аз ба охир расидани муҳлати истифодабарии ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахс ки 10 сол аст онро иваз мекунад. мақсади ивази шиноснома мутобиқат кардан ба талаботи замона мебошад. дар шиносномаи кӯҳна изи ангуш ва навъи хун ҷой надошт. шиносномаи пластикӣ чунин маълумотҳоро дорад. бояд қайд кард ки иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ ва шахсони ба онҳо баробар карда шуда нафақахӯрон маъюбони гурӯҳи 1 ва 2 аз пардохти маблағи шиноснома озод мебошанд. бояд зикр намуд ки шиносномаи шаҳрвандии намунаи 2014 сол ба талаботҳои ташкилоти байнахалқии бехатарии авиатсияи гражданӣ мутобиқ аст, яъне ба ташкилоте ки ИКАО ном дорад ки мувофиқи талаботҳое ки манзур намудаи ин ташкилоти байнахалқӣ тамоми ҳуҷҷатҳои сафарии шаҳрвандон, тамоми ҳуҷҷатҳои мувофиқи онҳо ба он бояд мутобиқат намоянд. мувофиқи маълумоти оморӣ дар 11 моҳи соли 2019 дар вилоят ба 327234 нафар шиноснома дода шуда, аз инҳо бори аввал 42377 нафар, ивази шиноснома 272354 нафар, оиди гум кардан аз нав гирифтан 6445 нафар, иваз намудани ному насаб 5804 нафар, ҳамчунин шахсоне аз маҳбас озод шуда 244 нафар муайян шудааст. аз оғози соли равон то имрӯз дар шаҳри Xo'jand 29462 нафар шаҳрвандон шиносномаи худро иваз намуданд. онҳое ки бори аввал соҳиби шиносномаи миллӣ гаштанд 2670 нафарро ташкил медиҳанд. бо баробари гузоришҳо аз соҳаи иҷтимоиёт хабарнигорони шӯъбаи иттилоъоти сатҳи иқтисодиётро низ таҳлил намуданд. дар охирҳои соли 2019 бошад нархи об гарон гашт. аз ин баъд арзиши истифодаи 1 метри куби оби нӯшокӣ 1 сомониву 20 дирам ва партово бошад 80 дирам шуд, дар маҷмӯъ 2 сомонӣ. бале, гарон шудани об ва сабабҳои он шарҳ ёфтанд. медонӣ, хабарнигори шӯъбаи иттилоъотӣ Гулҳаё Камолзода таъсири гарон шудани обро дар мисоли зиндагии маҳаллаи навбунёти 15 санҷиданд. барои онҳо арзиши об таъсир надорад, зеро он замон онҳо дар манзилҳояшон умуман об надоштанд. тасаввур кунед ки агар хатти об кашида шуда бошаду аз он об набарояд, пас зарурати будану истифодаи об намемонад. ин мавзӯъ дар айёми гармои шадиди тобистони соли рафта истода матраҳ гашта буд. сокинон дар микроноҳияи 15 бо орзуи оби доимӣ, барқ ва нақлиёт зиндагӣ доштанд. мушкилии онҳо ҳал шуд ва ё не? гузориш баъди чанд моҳ пайгирӣ карда шуд.
اسمیک همیشه پیگیری منفعت‌های جامعه است. ما به این موضوع در گرمی 40 درجه تابستان آمده بودیم. آنها از بی‌آبی مشکلی داشتند. برای حل مشکلات مجبور بودند که آب را به مبلغ خود خریداری کنند. سال تاریخی بی‌آبی آنها می رود. سال آمده ایستاده چی انتظار است؟ باز بی‌آبی و یا حل مشکلات؟ آب چراغ نیست. ما هم آخه پنسیونر 200 پنسیون میگیریم. سیورد تیم می مثال آب خریمی 800 سومون با آب دیگه تمامه. سنه 24 ایولی سال 2019 گروه ایجادی شبه اطلاعاتی خبر از روی شکایت ساکنان محله 15 شهر خوجند گزارش اطلاعاتی آماده کرده بود. در محله نوبنیاد 42 خانواده استقامت میکنند. شکایت ساکنان از نبودن آب نوشابه، قوه برق و نقلیات مسافرکشانی میباشد. پول محل میگه که ما هر روز میبرم تاکسی برآورده نمیتونم برسیگم. و های آفتاب میزند این آفتاب ببرم. زمستان به چند تا شمال زده بچم یاگل کسال شد 6 ساله بچم سولفی سخت شده من یک ماه دو ماه دیت نبردم اونجا قریب که عادت پیش کنم. ساکنان محله 15 شهر دومی سال پورا با آبی کشانیده نوشابه زندگی خود را پیش بردند. این نوارها فصل تابستانی باشندگان محله 15 را انعکاس میکند. خرد و کلان در یک روز تا 4 مرتبه مسافه 1.5 کیلومتر را طی کرده آب میکشاندند. آب سویت وعده کردن که میشد کی میشد خلق تا کی امید داشت. این عذاب زور اینجا невозможно این شرایط به مثال زندگی کردن. ملیکا احمدова یکی از ساکنان این محله است. در عائله بسیار نفری آنها آب بسیار مصرف می شود. ملیکا احمدова برای احتیاج 2 هفته‌ای اهل عائله‌اش با مبلغ 80 سومانی آب را خریداری می کنند. وی می گوید که این ارزش آب به سلامتی فرزندانشان هیچ است، زیرا آبکشانی هر روزه در 4 فصل سال به سلامتی آنها بی تاثیر نمی ماند. گذشته از این آبی که برای استفاده ذخیره می کنند در چاه نگاه داشته می شود. تغییریابی صفت آب ذخیره شده رو الکی روزی دوم مشاهده کرده می شود. من آب من 2 هفته یک بار میخریم. من اول آب این گلی در کده نیش ممکن من هم 3 فرزندم هست. خیلی حاضر به همین شرایطمون برای خودمون معین کردیم که همین آب مثلا آب نباشد آب میکشاندیم همونجا. همون محله پای آب میکشاندیم. نه گار نمیگفتیم نه خنک نمیگفتیم. از سبب چی اینجا این آب نیست است. آب میخریم بودگی ها میخرد نبودگی ها میکشونن آب. مشکلات تامینات آبی نوشابه یک طرف مسئله نبودن برق باز یک معمای دیگری ساکنان این محله می باشد. استقامت کنندگان قوه برق را از محله روزانه کشیدند که بعد تکنیکی به خطری جوابگو نیست. از روی گفتی آنها این معما روزهای نزدیک حل خود را باید یابد، زیرا اهل محله سرجمانه مبلغ ضروری را جمع آوری کرده ایستادند. اکنون یک مشکی ترانسفورماتور خریدن آماده کار برای خود ما. همه 1,000 سومانی دادیم. اینا برای سوی بعضی ها هایی که آدم هایی که همین پسلیدی پولش آده داده و لیش نه یک تاش آمدگی بود که دام روز که من زمستان بیوای نمونه گفته پسلیدی قازن گفته. تامینات اهالی این محله با نقلیات جمعیتی مشکلات نوبتی می باشد. معلوم که اینجا محله نوبنیاد است. بنابراین مشکلی ها هم پیوسته روبرو می آیند. کمبودی هایی که دوامی سال حل خود را می جوید با همه آمد و ناآمدش به سال نو انتقال می یابد. اکنون استقامت کنندگان محله نوبنیاد 15 امیدوارند که سال 2020 برایشان برار آرد. به برقی، به آبی و به نقلیاتی دیگر برای فرزندان و نبیره های باشندگان محله افسانه شود. سال 2019 سالی فراوانی مال و محصولات بود. در بازارهای ولایت سوخت مال و محصولات‌های کشاورزی با صفت بلند به فروش گذاشته شدند. بله، با قول فراوانی با ارزش محصولات نیز تأثیر کرد. محصولات کشاورزی کمچین نبودند، صفت هم اعلا بود، اما نرخنامه باشد به طور رکوردی تغییر یافت. محصولات‌های نیاز اول از قبیل گوشت، ارد، برنج نرخشان بالا رفت. امسال نرخ گوشت در آخرهای تابستان یک باره گران شد. 1 کیلوگرم گوشت لحم تا 65 سومانی ارزش پیدا کرد. نه تنها گوشت، اینچنین نرخ سیب نیز تا 25 سومانی برآمد. اوید عامل‌های گران شدن محصولات نیاز اول گزارش‌های تحلیلی آماده گشتند. از جمله گزارش نوبتی برنامه جنبستی موضوع‌های قبلی میباشد.
себ аз афташ бисёр ширин, сероб ва себи панҷакенти босонӣ аст. Оё медонед ки соли равон ин себи ширин чӣ қадар арзиш дошт? 1 килограмм себ аз 17 то 18 сомонӣ ва себи воридшаванда бошад аз 23 то 25 сомонӣ баромад. Чаро нархи себ имсол гарон шуд? Барои он ки обу ҳавои имсола ба ҳосили себ таъсири худ расонид. доир ба ин мо давоми сол чанд гузоришот таҳия намуда будем. дар арафаи соли нав ҳама рӯи дастархони худ ин намуди меваҷотро мегузоранд, новобаста аз боло будани нархи он. ман низ ҳам ин меваҷотро харидорӣ мекунам. ҳамин ҳам нуқсонаш аст. ягон ҷои себ бенуқсон нест. ҳанами хел ҷола зад. ягон намуди соз надора ва меваҳое ки мо дар панҷакин парфтем мол беам наметем, бовар кунед, қоқ кардан намешад. ин панҷакенташ макони мева, лекин мева нашуда. дар соли нав ман барои дастархон себ харидам. акнун навбати банан. аммо дар ҳарос ҳастам, харам ё нахарам. зеро байни мардум соли равон овозае паҳн гардида буд ки гӯё дар дохили банан бемории намуди вич-спид пайдо шуда бошад. оё ин ба фурӯши банан таъсири худро расонид? полна ҳама банкрот шуди, нархо фурома набурафт банан. як 10 рӯз банан набурафт тамом. падава секин бо ҳами овоза шуд ки што ин телевизиони ҳама банано нафт касали нест ҳа. ва шуд бо азги секин харидоро бовар кард. савдоҳо нақ шуде. ҳозир меша худо шукр нормально рафтост. савдо шудост кам. серано он соланг бой нефт. ана ҳамин тавр як овозае ки тавассути сомонаҳо дар телефонҳои мобилии мардум паҳн гардидан ба фурӯшандагони банан таъсири худро расонид. лекин баъди таҳлили ин масъала маълум гашт ки овозаҳо асос надоштааст. ба тариқи хун додан мегузарад, ба ҳамон гузаштанаш мумкине ки ба таври ин банан ва ки дигар чизо бо ин роҳҳо гузаштанаш мумкин нест. соли 2019 дар соҳаи кишоварзӣ соли фаровонӣ буд, зеро кишоварзони вилоят тавонистанд ҳаҷми маҳсулоти хоҷагии қишлоқро назар ба солҳои дигар бештар намоянд. ҳамчунин кишоварзони вилоят давоми сол ба хотири ғанӣ гардонидани дастархони мардум чанд маротиба ярмаркаи молу маҳсулоти ниёзи аввал ташкил намуданд. маҳсулоти кишоварзӣ бо нархи дастрас ба халқ фурӯхта шуд. ин иқдом то қадри имкон нархи бозорро танзим намуд. зеро соли равон маҳсулоти ниёзи аввали мардум ба монанди орду равған, биринҷу гӯшт ва себ назар ба солҳои пешин гарон шуданд. дар ин бора мо кормандони шӯъбаи иттилоотии симои мустақили якум дар барномаи хабар гузоришро омода намуда будем. нархаш ҳозир ба пештари сал аз он баракашатият пенсионеро ягал фойда шуд тарфи зимистон ғамхӯри зимисте хӯрда истода одамот ғамаши мухра зимистон ба нағз. нархи ҳамаи маҳсулоти кишоварзиро то қадри имкон ба танзим даровардан мумкин бошад ҳам нархи гӯшт бо мушкилӣ ва ҳатто дар баъзе ҳолат танзим нашаванда аст. имрӯз ҳам дар бозор нархи 1 килограмм гӯшти беустуғон то ба 60 сомонӣ мебошад. мо огоҳ ҳастем ки давоми соли равон ба бозорҳои вилоят гӯшт ҳам ворид шуд, аммо нархи он масъалаи дигар аст. бештар пеш бурдани соҳаи чорвадорӣ аз ҷумҳуриҳои ҳамсоя хусусан аз Қазоқистон, Чехословакия, Белорусия, Германия зотҳои нави чорво ворид карда истодааст. худ шоҳид аст ки агар гӯемгар ба ҳамин ҳолати 1 декабр наздик 41,572 тонна гӯшт истеҳсол карда пешниҳоди мардум гардонид шуд ки ин нишон дод нисбат ба ҳамин давраи соли пешин 1,664 тонна зиёд мебошад ки ин нишон медиҳад ки яъне соҳаи рушди соҳаи чорвадорӣ дар вилоят тараққӣ ёфтааст. 28 июни соли 2019 дар микроноҳияи 31 бинои 20 дар хонаи сокини шаҳри Хуҷанд Муҳайё Каримова сӯхтор ба амал омад. хисороти сӯхтор ниҳоят калон буда. баъди сар задани он сохтор хомӯшкунон кӯшиш карданд ки аланга хомӯш шавад. дар зери заҳмати онҳо об ба хонаи ҳамсояҳо низ пошида шуду хатари зарари ҳамсояҳо бартараф гардид. ин зан аз моҳи июн инҷониб хонаашро таъмир карда бошад ё не? ҳоло дар зимистон дар куҷо зиндагӣ карда истодааст? барои он ки баъди сӯхтор тамоми молу мулкашро аз даст дода хонааш пурра сӯхта буд. барномаи хабар ҳамеша пайгир аст
тақдири онҳое аст ки ба зиндагиашон бетараф нест. санаи 28 июни соли равон дар микроноҳии 31 шаҳри хуҷанд бинои 20 ҳуҷраи да сӯхтор ба амал омад. ин хона ба сокини шаҳр муҳайё каримова тааллуқ дорад. дар вақти сӯхтор хонаи ӯ пурра сӯхта тамоми чизу чора пулу ҳуҷҷатҳо ҷавоҳирот ба коми оташ фурӯ рафт. ҳарчанд сӯхторнишонон барои бартараф намудани алангаи оташ талош бурданд, аммо хисороти сӯхтор калон буд. муҳимаш талафоти ҷонӣ вуҷуд надошт. муҳайё каримова соҳиби 2 фарзанд, яке 25 сола, дигаре 13 сола мебошад. вай зиндагии хешро бо фурӯхтани ҷӯроб дар назди истгоҳи бозори марказии панҷшанбе пеш мебарад. дар натиҷаи сӯхтор ҳуҷраи 11 бинои 20 ки дар ҳамсоягии муҳайё каримова қарор дорад қисман зарар дидааст. инчунин хонаҳои дар қисмати поёнии бино ҷойгир буда бинобар оби зиёд пошидан дар вақти сӯхтор осеб диданд. гузашта аз ин баъзе аз сокинони бинои бисёр қабата то рух додани ҳодисаи сӯхтор манзили истиқоматии худро аз таъмири куллӣ бароварда буданд. баъди он ки сӯхтор ба хонаҳои онҳо зарари моддӣ расонд, ҳама ҳайрон буданд ки ҳолати онҳоро кӣ ҷуброн мекарда бошад. он вақт ҳама ҷабрдидагони сӯхтор аз сокинони саховатманд ва мақомоти давлатӣ кӯмак хоста буданд. илтимос мекунем ушкун ҳаминҳо ёрдам диҳанд одамои камбағал акун волгид ҳамин вай бозор ба мешунанд ушкун дута бачашон ҳай акун бачаҳоям ёш акун айҳоям мана ҳозир дари бошон рафта шудиям акун увол ҷудоям вайди акун ҳама хай ёрдам дососу камакак ҳамин соҳибкоро ёрдам тиям бо нахтар мешуд. баъди чанд моҳ аз ҷониби корхонаи давлатии истифодабарии манзили соҳили рости шаҳри хуҷанд барои таъмири боми ҳамсояҳои каримова маблағ ҷудо шуд. болои хонаи муҳайё каримоваро як соҳибкори хайрхоҳ таъмир намуд. имрӯз ҳам корҳои таъмир идома дорад. аз ҳисоби набудани шароит ҷабрдида дар хонаи падару модараш зиндагӣ карда истодааст. падари муҳайё каримова мегӯяд то ин дам дар инест ки накуфтаву муроҷиат накарда бошад. дар фасли сармо бо номусоидии ҳаво нигоҳ накарда аз ҳисоби нафақаи худ хонаи духтарашро таъмир мекунад. бино ба иттилои масъулини корхонаи давлатии истифодабарии манзили соҳили рост барои таъмири бинои 20 аниқтараш боми бино 14 000 сомонӣ маблағ сарф шудааст. тибқи дастуру супоришҳои раиси шаҳрамон маъруф муҳаммадзода оиди таъмири бинои маҳаллаи 31-20 дар вақти сӯхтор шудан қарор шудагӣ буд. қарор дар бораи ҷудо набудани маблағ ҷиҳати пардохт намудани қарзи кредиторӣ моҳи август шудагӣ. ин моҳи октябр мо аз тарафи корхона боми бинои 31 бинои 20ро ба охир расонд. ман гуфтаниам ки корхонаи давлатии истифодабарии манзили соҳили рост барои таъмири хонаҳои хусусӣ ҳуқуқ надорад. тавассути гузоришҳои пайдарпай дар барномаи иттилоотии хабар кӯшиш намудем то кӯмаки амалӣ ба ин оила расонида шавад. вазъияти иҷтимоӣ ва аҳволи молиявии имрӯзаи оилаи муҳайё каримоваро шаффоф инъикос намудем. дар соли 2020 кӯшиш мекунем ки мушкилиҳои боқимондаи ин оила ҳалли худро дарёбад. дар натиҷаи чандин гузориш кӯшиш карда шуд ки ба зани ҷабрдида кӯмаки молиявӣ аз ҷониби саховатмандон бирасад. ин гуна ҳолатҳо дар давоми соли 2019 хеле бисёр буданд. аз ҷумла кӯмаки мо барои як зани бехонаву беҳуҷҷат дилбар эгамназарова ки соҳиби 4 фарзанд аст бирасид. бале аз инъикоси мушкилӣ то ба имрӯз дар зиндагии дилбар эгамназарова тағйироти зиёде шуд. ба ҷуз он ки шахсони зиёди саховатманд ба ин зани муштипар дасти кӯмак дароз намуданд, дилбар эгамназарова ҳамроҳи фарзандонаш соҳиби шиноснома шуданд. орзумандем ки дар соли 2020 ин зан соҳиби сарпаноҳ хоҳад гардид. дилбар эгамназарова имрӯз хело шод аст, зеро ӯ ва 4 фарзандаш соҳиби ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсиятро соҳиб гаштанд. гузашта аз ин инсонҳои саховатпеша ба аёдаташ омада ба зиндагиаш кӯмаки молиявӣ мерасонанд. ман документошонам гирифтам, шукри худованд, ҳама ба ёмон нақс ёрдами халқати ҳамиқа хурсандиҳо карда биромда. бисёре вақт духтари ман шимоявай мекунад. ҳами дуо кардам иста нетелкоша гирифтам, ако паспорт гирифтанам он дар кор надодан имсол, гуфтам соли меомадаги, ако ин соли меомадаги паспорт мегирем.
мо 6 моҳ қабл аниқтараш моҳи июни соли равон дар арафаи иди рамазон аз ҳаёту рӯзгори ин зани танҳо дар силсила гузоришҳои барномаи иттилоотии хабар нақл карда будем. Ин инъикоси мо ба хотири беҳтар шудани вазъи зиндагии оилаи Дилбар Эгамназарова буд. хотиррасон менамоем ки Дилбар Эгамназарова зани 41 сола ва модари 4 фарзанд аст. зиндагии онҳо толи 5 сол дар кулбаи харобаи бо ном Вагон ки дар шаҳри Гулистон ҷойгир аст мегузарад. Дилбар зодаи шаҳри Душанбе аст ва бо сабабҳои гуногун ба ин ҷо кӯч баста зиндагӣ мекунад. ин зани танҳо ҳамроҳи фарзандонаш дар ҳаёт ба пастиву баландиҳо тоб овардааст. рӯзҳое буданд ки бесарпаноҳ монда дар оромгоҳ назди қабри падару модараш бо фарзандонаш шабро рӯз кардааст ва зиндагии ӯро то ҷое маҷбур намуда буд ки фикри фарзандонашро ба хонаи ятимон супоридан ба сараш омад. ин хулосаи модар танҳо ба хотири илму адаб гирифта хуб ба воя расидани онҳо буд. фарзандони ин зан аз меҳру тарбияи падар дур монданд, зеро ҳамаи онҳоро айёми тифлиашон падарашон партофта рафтааст. шахсоне ки ба ин зан кӯмак намуданд дар масъалаи ба хонаи ятимон супоридани фарзандонаш сухан намуда ӯро аз ин фикраш баргардонидаанд. имрӯз 2 фарзандаш дар мактаб таҳсил мекунанд. худи Дилбар бошад то ҳол бо мардикорӣ машғул аст. хонаи мардум рафта корҳои онҳоро иҷро мекунад ва аз зиндагиаш ҳеҷ наменолад. ба он шахсоне ки барои омода намудани ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаи шахсият кӯмак намуданд ва ба хонаашон ташриф оварданду аз ҳолу аҳволи онҳо хабардор шуданд, миннатдорӣ баён намуд. кормандони милитсия ҳами қайрукун шаҳраки Гулистон ҳамино ҳамаша карда доданд. бисёр вақта кор дар бобати нобулиғон кард. Фирдавс номашон ёрдами ҳамон касам бисёр фақат доимо дар бари ман ҳамино истода буданд. ҳамино ёрдам раҳматҳои калон. вақте ки бори сеюм дар ҳавои сарди зимистон дар арафаи соли нав аз аҳволи ин оила хабар гирифтем, хурсандии ин зан ҳадду канор надошт. он ашке ки аз чашмонаш ҷорӣ мешуд ашки шодӣ буд. ҳарорату вазъияти кулбаи бо ном вагончаи онҳо дар ҳавои сард бо сардтар аст. аммо Дилбар бо вуҷуди чунин мушкилиҳо аз тақдираш шиква накард. тамоми ҳастиашро, дирӯзу имрӯзашро барои фарзандонаш бахшидааст, танҳо ба хотири он ки ояндаи нек дошта бошанд. Самое главное, гушнане ҳозир бачаҳом сел, шукри Худованд. Халқ ҳама ёрдам дод, ҳам анҷоми зимистона, ҳам анҷоми ва чӣ хеле ки бошад набошад, кӯҳнами навме, лекин пӯшида гарм тамошон гаштааст. ами 100 додам Парвардигори Карим, илоҳинам 1000 кунад, ҳазорошона 10,000 кунад. ба гуфти худаш духтари калонияш Озода ҳуҷҷатҳояшро чун гавҳараки чашм нигоҳ медорад ва дар ҳаққи кӯмак намудагон доимо дасти дуо мекушояд. Дилбар ва фарзандонаш ҳар нафаре ки барояш кӯмак намуданд ҳеҷ гоҳ аз хотир намебароранд. Якум одами омадагӣ ман мошини ҷомашӯӣ барои духтарчам. ҳами увол бечора вай накунад, ҳамрӯз анҷом шуда буд, дасткачи рӯи ҳами кардба. ҳамрӯз омдан орду реғану ва пиёзу гурунҷу ва ошона инҷа мондан холӣ карда бурафтан. буд ки баъд аз 2 соат бурин гашта ҳамина овардан. баъди 1 ҳафташ ина оварда додан. ва овардан гуфтан ин сал вай ҳозир ҳамин ки духтарам корфармондост. а мактабу а дарсаш мебиёр, ҳам ту вай мекунад. баъди 2 рӯзаш бо вай термоса гирон овардан. чиҷон манеим ба обатон гарм истад ва азоб намекашед зимистон ба ҳам ту хеса бачаҳо оби гарм чои гарм гӯтага дам када додан мегиред вай кардан ки шумо дуруст нағз мегуфта бачаҳотон нағз мегуфта вай кардан гуфтам раҳмат шукри худо нағз ва ҳошон гоҳ хабар гирифта нестам. ман бисёр миннатдор, ман хеле ҳам миннатдор ай шумо аввалашкачи. мо танҳо аз хурсандӣ ва сипоси Дилбар Эгамназарова гуфтем, аммо шодиву миннатдории кӯдаконашро бо сухан баён кардан ғайриимкон аст. шодии кӯдакон бепоён аст. бо вуҷуди ҳамаи ин хурсандиҳо, оилаи Дилбар Эгамназарова ҳанӯз ҳам ба дастгирии шахсони саховатманд ниёз дорад. дар кунҷи экранҳои худ шумо рақами телефонии ин занро мебинед. шахсе ки мехоҳад дар арафаи соли нав ба хурсандии ин кӯдакон боз хушнудии дигар бахшанд, метавонанд тавассути ин рақам
тамос гиранд. мо ба мушкилоти ин оила бетараф нестем. шумо низ метавонед дар кори хайр ҳиссагузор бошед. соли рафта истодаи 2019 чанде аз мактаби журналистикаи Симои Мустақили Якум бархурдор шуданд. давоми ин сол хабарнигорони ҷавон шуморо аз хабарҳои муҳими сол воқиф намуд. Гулҳаё Камолзода, Сайёра Махсумова давоми сол мавзӯъҳои муҳими иҷтимоию иқтисодиро ба риштаи таҳлил кашиданд. Коромӯзони шӯъбаи иттилоотӣ бошад Суман Ҳомидова, Ганҷина Олимова, Саид Мухтори Саиданвар дар соли ҷорӣ ба коромӯзиву фаъолият дар шӯъбаи иттилоотӣ ҷалб гардиданд. ҳар яке онҳо барои сари вақт расонидани иттилоъ ба мардум фаъолият намуданд. Шаҳноза Дултаева бо бахши хабарҳои хориҷӣ шуморо аз ахбори олам бохабар сохт. таҳрири матни хабарнигорон дар оғози соли 2019 омода кардани сеткаи барномаи хабар ба дӯши мудири шӯъбаи иттилоотӣ Манижа Юсупова буд. соли 2019 барои Манижа низ соли басо хотирмону таърихӣ шуд. ӯ дар лотореяи корти сабз яъне грин кард ғолиб омаду ҳамроҳи оилааш ба шаҳри Нью-Йорки Амрико кӯчид. дар ин рӯзҳое ки мо барномаро натиҷагирӣ мекардем, ӯ аз он сои уқёнус занги телефонӣ намуда ҳамаи моро бо соли нави 2020 табрик гуфт. ассалому алайкум бинандагони азиз, ҳамроҳи шавҳарам ва духтарчаам бо амри тақдир берун аз ватан бошам ҳам дилу ёдам бо шумоён тамошобинони азиз ва ҳамдиёронам аст. ширкати телевизион ва радиои Симои Мустақили Якум бароям маконест парвозгоҳ ва кормандонаш дилбар аст. барномаҳои Симои маҳбубамро ҳамарӯза аз сомонаи расмии телевизион тариқи шабакаи YouTube тамошо мекунам ва фикран бо шумоён ҳастам. барои ҳар яки шумоён бинандагони азиз, роҳбарият, ҳайати эҷодиву техникии кормандони Симои Мустақили Якум фарорасии соли нави милодиро муборакбод намуда, барои ҳар яки шумоён аз ҳама чизи қимматтарин саломатӣ, умри дароз, хушбахтии оилавӣ, саодати рӯзгор, хонаи ободро таманно мекунам. бигзор соли 2020 ҳамаи орзуҳои некатон амалӣ гардад. ин сол бароятон танҳо бурдборӣ оварад. муборакбодии самимонаву оташини маро аз Нью-Йорки Амрико қабул фармоед. соли наватон муборак бошад. ба ҳамкори азизамон Манижа Юсупова ва аҳли оилаи ӯ дар зиндагии минбаъдаашон дар Амрико барору комёбиҳо орзумандем. баъди рафтани Манижа масъулияти мо бештар шуд, зеро аз шӯъба як мутахассиси варзида рафт. ба кӯмаки мо бо роҳбарии сармуҳаррири ширкати телевизион ва радиои Симои Мустақили Якум Илҳомҷон Ҳошимов ва муҳаррири калон Муҳаббат Муродова, муҳаррир Шаҳноза Дултаева ба журналистон нозикҳои дастрасӣ ва иттилоот ва пешниҳод намудани хабарҳои муҳимро омӯзониданд. танзиму дизайни барномаро Аъзам Раҳимов, наворбардорон Насим Раҳимов, Наим Аюбов ҳамарӯза дар ҳамҷоягӣ бо хабарнигорон аз ҷои ҳодиса наворҳои ҷолиберо манзури шумо гардониданд. бинандагони гиромӣ, ин буд хабарҳои муҳими соли 2019 ки давоми сол баҳратон гурӯҳи эҷодиву техникии шӯъбаи иттилоотии Симои Мустақили Якум омода намуданд. дар соли нави омада истода мо аҳли эҷоди барнома бароятон тансиятӣ, рӯзгори обод, дили шуд ва тамоми хушиҳои зиндагиро хоҳон ҳастем. бо таманниётҳои накӯ ба соли нав қадам мемонем. таманно мекунем ки соли 2020 соли бобарор ва соли амалишавии орзуҳо бошад. соли наватон муборак бошад, ҳамдиёрони азиз.